салом алейкум бародарон, ин канали Баха Кабиров мебошад. дар ин видео имрӯза ман ба шумо чӣ тавр дар имо прямои эфир карданро нишон медиҳам. имо мерем. барои ин пеш аз ҳама ба Play Market медароем. дар Play Market медароем, менависем имо бета. меборад хай кадоме скачат кагнесе, скачат кунем. майна скачат кагиюм, открыть мекунам. иҷанда баъд номеро разрешить. разрешить таки ҷақидем. иҷанда ҳастай короче ливе навистагия дар ливе медроем. ина иҷанда ҳама ин чун чанд одам прямой эфир дай короче да. як алодам прямой эфир дай. ина иҷара меҷақем. не болонда камераро меҷақи. баъд ду ҷамъа бароя ки разрешит меҷақи тамом медроид дар прямой эфир мезанем. хай мо разрешиш мекунем ки прямой эфир карда бошава. баъд назад мекунем. дар ин видео имрӯза ҳамин буд бародарон. дар ин видео имрӯза видео мо ҳамин буд. пеш аз ҳама ба шумо гуфта намонем подписаться, лайк, колокольчик и видеоҳои наваш дат кунед.